Видеоро паҳн кунам, поделиться кунам, лайк. Салом алейкум, хола. Гап зан, холаҷон, акина ман бекор шудам. Бачатон гум шуда? Дар киҷо гум шуда? Москва рафтагӣ буд. Москва кадом сол омада буд? 11 сол шуд, бачаҷон. 11 соли 11 2 моҳ шуд. Ҳами 11 солу 2 моҳ шуд, ягон бор зангтон задагӣ нестая? Худо, агар дурӯғчӣ накунам, се бор ё чор бор зангам зада. Тамом, дигар занг задагӣ нест. Пулам бори мекард, ҳар рӯз мерасӣ, ҳар рӯз мерасӣ. Се бор, чор бор. Тамом, дигар рӯи кардӣ нест, адам вақти занг задагӣ. Ному фамилияи бачатон чи ай? Маъруфов Алиҷон Алишерович. Маърупов Алиҷон Алишерович. 89. Сол таваллудаш аз 29 ноябр. Вай зан, фарзанд дора? Не, дар инҷа зан додагӣ набудам ман. Дар инҷа зан додагӣ набудам, бачаҷон. Дар вай Россия пеши кӣ омадагӣ буд? Нафаҳмидам. Россия пеши кӣ омадагӣ буд? Ба ҳамихе коркунӣ мерафт. Ҳамихе коркунӣ мерафт. Баъд ҳами як бачаҳои ҳамсоя як фарда буд. Вақти онҷо зиндагӣ мекард, то ин хонаи ҳамсоямон бачаҳои ҷурош мерафт, як фарди бачаҳо. То ҳарсе фоҷа таҳлуҷода мегуфт, дидам. Дигар намедонам. Валекин намешиносам он бачаҳоро. Ҳазир наша, иншоалло, модарҷон, лайк расмша, расмша ози иншоалло дар иҷа мемонем, расмша мемонем, дар иҷа расмоша мемонем, иншоалло бачаҳо хай бинанд. Бо да ҳами рақам, ҳами рақамҳои телефон ватсап дора, хола, ё ки не? Надорам, бачаҷон, ба ин надорам. Простое ақлм намегирам, бачаҷон. Номери простой, номери прямой, а? Хорошо, телефони ватсапдор надорем, значит. Хай, гап нестай, холаҷон, иншаалло я видеош мекунем. Хай, дар ки ҷое боша, иншоалло пайдо меша соху саломат. Аввалаш ки Аллоҳи нозанин худаш сабаб, мо сабабем, Аллоҳ худаш розӣ боша, иншаалло пайдо мешава. Вай ки хай бин, хола. Хоки поту мемру, бачаҷон. Мемру дар хоки поту. Доғи бачара набинам, надорум бача дигар. Мемру дар хоки поту, бачаҷон. Аллоҳ сабртон бития, модар, иншаалло пайдо мешава. Вай ки хай, модарҷон, чи шумо як фарзанд дорен, а? Я бачам, я духтаро, духтарашу додагим, рафтаги, хонашу шуда. Хай, зиғ нашен, хола, Аллоҳ сабртон бития, иншаалло. Ай ноумедиё бас умедай, поёниша бисёр сафедай. Ина, Алиҷон, дар ки ҷое ки бошӣ, бародари азиз, ана гирияи зори модар тафан. Хе, биё, занг зан, ақаллан қатъи шабо гап зан, қатъи модарат суҳбат кун. Хоб, модарҷон, ҳоле ҳамин гапзадагӣ шуморо ман запись кардесам, агар ки зид набошад, ман ҳамин овози худтон дар видео мемонам, сурати бачатонро мемонам, чтобы мардум бинанд ва кӯмак расонам барои пайдо карданаш. Видеоро паҳн кунам, поделиться кунам, лайк. Хоки пои фарзандакотро, бачаҷон. Доғи бачара набинам, ки мея бачам чиз билалуз ки ай худои, худои, дар рӯз бубурам, худо, худо зиндаш бош кунад. Иҷо боша, номар боша, зинда боша, ки фарзанд бада хоки пот мемурам, бачам. Хай, модарҷон, зиғ нашав, иншаалло пайдо мешавад. Ай мо ай дасти мо чизе биёй мекунем. Аввалаш Аллоҳи нозанин худаш, баъдан инами бародаро иншаалло видеоро паҳн мекунанд, лайку комментария мекунанд, поделиться мекунанд. Иншаалло бачатон дар ки ҷое боша, мебина. Аллоҳ, бародар, модар, иншаалло и бародар зиндай, фарзандтон зиндай, гумони бад накунен, иншаалло ҳар ки ҷое боша, пайдо меша. Мо, модари азиз, чанд бародаро аллакай пайдо шуданд, ки вай солошон бачаи хута бисёр гум шудагӣ буданд, ай солҳои 2013-у 2010-у, ай ҳамун солҳо гум шудагӣ буданд. Ҳай видеошон кардем, бародаро видеоро паҳн карданд, видео просмотри калон гирифт, пайдо шуд. Ҳоло иншаалло ҳам видео ихтам просмотри калон мегира, бачаҳо паҳн мекунанд видеоро, иншаалло бачатон пайдо мешавад. Зиқ нашав, холаҷон. Ҳозир дар киҷо зиндагӣ кардаси, хола? Дар 102? Нафаҳмидам, бача. Мегӯм, дар киҷо зиндагӣ дорем, дар 102? Не, не, дар Учқур мега, тарафи рай, чора калон. Территория чора калона, Учқур мега, гардиши Матагончикода. Фаҳмидам. Хай, холаҷон, ба дуо бошен, иншаалло пайдо меша фарзандтон, зиқ нашед. Омин. Майлиш. Майли, бача. Майли. Майли. Бародарои азиз, аз ҳамаатон хоҳиш мекунам, илтимос, ҳамин видеоро поделиться кунен, паҳн кунен, лайк монен, комментария кунен, просмотри хушрӯ гира. Ҳамин бачаҳак дар ки ҷое бошед, агар соғ саломат бошӣ, бародари азиз, занг зан, ҳамроҳи модарат гап зан. Модар ғаниматай, ба худо, сахт пушаймон мешӣ, бародар. Агар ягон беақлӣ кардаиста бошӣ, ҳолиам вақт дорӣ, занг зан, ай модар бахшиш пурс, ҳамроҳш суҳбат кун. Аз бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен, хоҳиш, илтимос, ҳамин видеора вақте ки диден, як пурсупос кунен зиндонҳоро. Шояд и бародар ягон нарушение карагӣ, дар ягон зиндон афтидагӣ бошад. Як суроқу пай кунен, инша ку пайдош мешавад, иншааллоҳ. Яке ман ҳамин қа гап доштам. Аллоҳ нигаҳбонтон.